Хоб, Toyota Camry бародаро, Camry 6 2019 сол, объем 3.5 6 цилиндра, хоб бензини холӣ. Ана Европа покиза фулай. Ҳанӯз як салоншам мегирем. 5 камера ё 6? 5 так, хоб як салонша бинем як. Салон сияҳ, даро электро покиза фулай. Хоб пробегиш 43,000, автомат, хоб кондиционер, ҳама наворот кор мекунад. Обогрев, лифт, хулоса покиза фулай. Хоб нархша чанд сум гуфти ака? Хоб $34,000. Хоб ма ба тоҷикӣ конвертатсияш мекунем. Ана номроя кара мемонем, касои да маъқул мешавад занг мезанем, хайр бо муомила дора, бо бештар барои шуморо маълумот метаҳад. Ҳам номрои пешамон мешавад ака, не? Хоб 4 0 30 378 918 40 59 59. Toyota Corolla 2012 сол, Corolla 3 американка иска. Хоб ҷамъ анҷо шахшу ба навор мегирем бародаро, хайр бохтон бештар маълумот мегирем. Бисёри бародаро Corolla-ра пурсидагӣ буданд, марҳамат ҳамин барои шумо. Бо маъқултон шавад номро акара мемонем, занг бизанем, хайр бо бештар маълумот мегирем. Бо балоно нав салон шак тамошо кунем. Хоб салон сияҳ, даро электропакет, хоб белюк, автоматай коробкаш, кондиционерам кор мекунад. Автомат кондиционер кор мекунад, белюкай, обогрев сидени, бор компютер, климат контрол, мультирул, мультирул. Хоб растамош кам шудагиай мошин. Объем 1.8 дуал, бензин. Нархша чанд сум гуфти ака? Нархша 110,000. Номрои акара мемонем, занг бизанен, албатта ки бо барои шуморо бештар маълумот метавад, бо муомила мешавад. Хуб 805 88 01 01. Мерседес Сечка 98 сол, объем 2. Бензина газа бензин ака? Бензини холӣ. Бензини холӣ, мошин бензин қад гаштагӣ, газ задагӣ нест. Маълум ай мошин ки тоза ай. 4 та баллон нав, 6 моҳ дига ҳуҷҷатҳошай, элегант. Ана як салон шам мегирем, салон шам як тамошо кунем бачаҳо. Хуб 191,000 пробег дорам. Автомат, кондиционер кор мекунад, люкам дорам. Чехоло нав. Сечка бисёр худаш мошини хуб ғалтидагиай. Барои ҳамин бинем ки нархаш солаш 98, нархаш қади Corolla-у Camry. Ира нархша 75,000 мега, бо арзонам мешавад. 75 тано шеф? Бо савдо мешавад. Хеле масъала ҳамин Кузов, мотор, ҳама тарафа тоза. Ходовой, ҳама машина укарага. Ами кашишаш чӣ хеле анда. Нормал, ача ам брор ами фесан ами мошин хар боши брори ами берун дайкни ба мекунам. Лин ба филм ки коробка даи объёми д нормал яъне автомат. О, 100%. Газ задаги нест айда. Бензин холи ай, газ задаги. Чор баллон навай, полни ходовойш ай нол кадаги тайёр. Хуб, чанд смака? 75 меша бо савдо меша. Бо савдо меша. Хеле вариантҳо алиши надорад фақат сум дар курам. Хуб, номеро телефон абгар камонем. 903 903 33 33 66 73 66 73. Хуб, занг мезанем бо яку барои шумо бештар маълумот метам. Харидор соз боша чақчақ мекунам. Майли атта. Майли, раҳмат. Toyota Avensis 2006 сол хобо ҷамъ аҷи шахшу ба навор мегирем, бародаро тамошо кунем. Ҳай насибе чахтон дидестем, мошин ана тонировка кардагиай, уҷа тонировка шака мегӯяд ки нав дару шидагиай. Як сол будем дорам харид. Салон сия даро электропакет. Хоб боз агар пеш мегирем, пеш кунем. Ана ами Avensis худаш нисбат ба Версов ана Филдеров мошинчаи бигем бақувваттарай. Аз ҷиҳати моторшам бигирем, аз ҷиҳати ана ҳама ҷиҳатҳа бигем, ами Toyota Avensis бақувваттарай. Хоб мультирул механик, кондиционер кор мекунад. Хоб пробег нишон додагӣ нест иҷаво. Хоб белукай, ана чехоло нав. Объем 2,3 бензин. Бензин холи, а? А, и дизел, а? А, и 2,3 дизел будааст. Хуб, чанд смака нархаш? 65. Нами номро рамоно мешавхане? 904 40 28 82. Ана занг мезанем, барои шуморо бештар маълумот метаҳад. Хеле вариантҳо алиши ҳам дора ка? Дора, не? Volkswagen Tauran бачо соли 2008. Ана озам аҷо шахшу ба навор мегирем, тамошо мекунем. Дарош электропакет. Хуб, пробег 276 000, мультирул. Ана коробкаш механика 6 курса. Кондиционерам кор мекунад. Белюк. Ана и ду тайга мебаранд, ҷо қафоё ки надоранд, ам 5 каса. И 5 каса. Объем 1,9 дизел, турбо дизел. Расход чанд тай примера бигирем акан? Расход 6-7 шофёр вобаста. Тапит кунӣ, тапит. Хеле агар биҷиқиш бу бисёр мехӯрад. Бисёр мехӯрад. Мотори 3.5 кати хариб бугӯем наздик нест айфада ида. Мумкин 4-4 туғри бигирад. Перевал, меревал, трасса, трассада. Вобаста айкини мешавхане? Вобаста айкини. Хуб, касое да маъқул мешавад бародаро, номраи кара мемонем, занг мезанем, хайбо барои шуморо бештар маълумот метаҳам. Хеле масъалаи кузов чизиш чӣ хеле ака тоза? Ман ки гирифтам, ул назадам, чанд лекин иншааллоҳ бояд задаги набошад, пушидаги аниқи надорам. Чанд смака нарх шавад? 75 песам бо савдо мекунам. Хеле вариантҳо алиши ҳам дорад фақат. Не, конкретно сум нарх. Ё конкретно камбудӣ дора, ҳамон харидори аниқ боша, ҳам камбудиёшам минус мекунам, ҳам 75 бо савдо мекунем. Уҷа дора, алқа? Уҷа то декабра. То декабра. Кадом номра мони амира мешавад? Ишам мони тиселам мони. 909 00 84 54 930 00 92 00. Хуб, ҳади ҳамин номра ҳами акай кор мекунад, занг мезанем. Касоида ки Volkswagen Tauran дар корай. Марҳамат, барои шумо бештар маълумот метавад. Вектора бачо солш 92, мотор 1.6 простой. 10 моҳига уҷат дора. Газа бензина? Бензини холия. Бензини холия мошин. Тамошо кака. Алда бола. Я ками. 95? Чандай сола? 94. 93. 10000 мегардам. Пробег 349 ҳазор. Печка, коробка механик. Простой бе аэробакаи, потолок зард, кожи зард таги. Мошин бузург дорем, акаҷ, мо бузург дорем. Ҷо шиди соҳиби? Чандаш гуфтира? 17000 мегакам, бо савдо мешавад, бензини холия мошин. Номро телефон табонем. 908 908 85 85 96 56 96 56 бачо занг мезанем, бо хай муомила мешавад. Ҳолатш беҳтар.